ҳавзаи оби хингоб аз ҳама сели хатарнок дар ҳавзаи вахш аст. дар ҳавзаи оби хингоб наздики 30 дарёчаҳо ҷорӣ мешаванд, ки он ҷойҳо ҳамчун минтақаҳои хатарноктарин ба гузаштани селҳои пуршиддат ба қайд гирифта шудааст. то ба ноҳияи Сангвор даромадан саёҳатро ҳатман бояд аз ҳавзи Кабуд, ки аз тарафи чапи роҳ ба водии Вахё мебарад, оғоз кард. ҳавзи Кабуд ин кӯли на он қадар калон. се тарафи кӯлро кӯҳҳо иҳота кардаанд. оби мусаффои чашма дар пасманзари кӯҳҳои сарбафалак кашида ба мисли чашмони духтарон ялаққоз карда дилхоҳ бинандаро ба худ мафтун мекунад. инчунин манзараҳои нотакрори табиат, ҷои обозии қумию шағалӣ, ҳуҷраҳои боҳузуру ҳаловат ва хӯрокҳои болаззаташ низ дар дили сайёҳ дербоз нақш мекашад. ҳавзи Кабуд дар баландии зиёда аз 2000 метр аз сатҳи баҳр, бо дарозии беш аз 200 метр ва бо паҳноии тақрибан 200 метр, бо чуқурии 26 метр дар кафи кӯҳсори бо ҷангал пӯшонида шуда хоби ноз дорад. агар бо диққат назар кунем, аз ҳавзи Кабуд тамошогоҳи зебое бо харсанге бо ном гули санг намудор мегардад, ки нишони муҳаббати абадӣ мебошад. Сангвор сарзаминест сарсабзу хуррам, афсонавӣ. ин минтақаи сайёҳии кишвар метавонад бо ҷолибияти хоси худ дар 4 фасли сол сайёҳонро ба худ ҷалб намояд. дар баробари фарорасии фасли зимистон кӯҳу дашту дамани ин сарзамин барфпӯш мегардид, ки дар пеши назар манзараи зебое ҷилвагар мегардад. дар ин минтақаи дурдаст ва зебои кишвар парки миллии Сангвор ҷойгир аст, ки он дар қисми шарқии водии Ҳисор ва Дарвоз, аз шимол бо ноҳияи Лахш ва аз ҷануб бо вилояти Бадахшон ҳамсарҳад мебошад. масоҳати парки миллӣ зиёда аз 360 000 гектарро ташкил менамояд. баробари фаро расидани фасли баҳор кӯҳу дамани парки миллии Сангвор сабзпӯш гардида, гулу гиёҳҳои шифобахш қад ба боло мекашанд ва аз баракати худ дарак медиҳанд. олами набототи парки миллӣ хеле рангин буда, навъҳои гуногуни дарахтони ҳосилдеҳ ба монанди чормағз, себи сиверс, бодоми ширин ва талх, олуча ва инчунин арчаи сибирӣ, арчаи туркистонӣ, сафедори сафед, ғубайрои туркистонӣ ва ангат мавҷуд мебошанд, ки дар ин мавзеъ онон ҷангалзорҳои беканорро ташкил намудаанд. чаро маҳз ин минтақаи ноҳияи Сангвор номи парки миллиро гирифт? зеро минтақаи мазкурро на танҳо табиати зебояш, балки ҳайвоноти нодир аз қабили бабри барфӣ, хирси малла, ҳашаротхӯри бухороӣ ба оламиён муаррифӣ кардааст. инчунин
дар ҷангалзорҳои беканори ин мавзеъ ҳайвоноти ваҳшӣ гург, бабр, рӯбоҳ, савсор ва бузи кӯҳӣ аз қабили паррандаҳои нодир бошад. бози туркистонӣ, доснол, лошахори сарсафед, бургут, мурғи ҳилол ва дигар паррандаҳои шикорчӣ мавҷуданд. ҳамаи намуди паррандагон дар ин мавзеъҳои мо вуҷуд доранд ва албатта мо дар фасли замистону дигар аксияи нигоҳубини паррандагон дорем. Дар байни хонандагон ин аксияро мегзаронем, мусобиқаҳо мегзаронем бо суратҳои аз расмҳое ки ҳавасманд ҳастанд ӯ хонандагон онҳоро кашида ба мо метиҳанд. аз рӯи инҳо мусобиқа мегзаронем ва хонандагонро ҳавасманд мекунем ки онҳо дӯсти паррандаҳои кӯҳӣ бошанд. албатта гуфтан ба маврид аст ки ҳифзи табиат танҳо бо эълон гардидани парки миллии ин ё он минтақа ба даст намеояд. дар ин маврид мутассиддиёне вазифадор мегарданд ки баҳри ҳифзи табиат шабу рӯз дар ҳама фасли сол саҳми худро гузоранд. барои назди бинои маъмурӣ об набуд ва ин обро ба масофаи 1 километр бо воситаи қубури резинӣ ки диаметраш 20 сантиметрро дар бар мегирад аз кӯҳ фуроварда овардем. ҳоло дар пеши бинои маъмурӣ коргарон аз ин истифода мебаранд ва ҳоло дар назди амин корхона ба миқдори 1 гектар чормағзор бунёд карда шудааст ки сабзиши онҳо хеле хуб мебошад. кӯшиш мекунем ки сабзишаш то охир ба воя расанд ва инчунин дар назди бино ниҳолхона мувофиқи супориши муассисаи давлатии ҳудудҳои табиӣ махсус муҳофизатшаванда ташкил карда шудааст. дар мавзеъҳои мо аз ниҳоли овардашуда ниҳоли худӣ сабзишаш хубтар мебошад ки мо дар ниҳолхонамон ба миқдори зиёд ниҳолҳои чормағз, ниҳолҳои себ, зардолу, бодоми талхак, аръар ва ниҳоли новро дорем ва барои дар кадом мавзеъ набошад агар боғ бунёд карданӣ шавем, албатта аз ниҳолҳои худамон истифода мебарем. парки сангвор маконест барои рушди соҳаи занбори асалпарварӣ. инчунин дар ин мавзеъ зиёратгоҳи бурхи сармасти валӣ ҷойгир аст ки он ба ақидаи таърихшиносон зиёда аз 5000 сол пеш аз милод арзи ҳастӣ намудааст. маънои сармаст шефта, абдол нисбат дода ба маънои ҷонишини муқаддаси паёнбар, маънои калимаи валӣ инсони дониши ғайбӣ дошта. дар шакли бурхи сармасти валӣ инчунин номи пиряхе ҳам маълум аст ки 20 километр аз оромгоҳи бузургвор дуртар воқеъ аст ва аз он ҷо дарёи оби мазор шодоб мегардад. ҳамин тавр ҳазрати бурхи валӣ ҳамсафари мусо пайғамбар буд.
تاریخ سرمست عبدالله ولی ائمه حضرت موسی علیه السلام نبیره 6 پیغمبر، بچه هاشم، مادرش به جمیله عرصاتی در خود طرف شریلانکا، مصر، عربستان عمر و بصر میبره. وقتی که حضرت موسی کلمه دنیا میگذره، یک از مردم دعوت میکنه به یک و به یگانگی خداوند و موسی پیغمبری برحق، دعوت چه قبول نمیکنن و دوره گل و گمراه بود پرستش بسیار بود است. ملال قومش اون مردم خفه میشه، پدرش از دنیا گذشتگی، مادرش میگیره، دو برادرش میگیره، طرف افغانستان حرکت میکنه که از جانب غیب آواز میشنوه که این مرد جبل بره، کوهستان بره. بعد میاد در سرشوی افغانستان که مادرش رنجور میشه، از دنیا میگذره، 2 سالگی اونجا میسه دعا و دروش میکنه. در مابین افغانستان میاد که برادرش میگذره، 2 سالگی اونجا میسه دعا و دروش میکنه. در دروازه افغانستان میاد برادرش میگذره، 2 سالگی اونجا میسه خودش و مقصد که دعا و دروش میکنه. خودش میاد چندین سالهای در اینجا خفیه میسه که یگان کس این سیره نمیدونید. تاریخ اساسی و داستان درباره برخ ولی را در کتاب تاریخ حضرت برخ خواندن ممکن است. شخص به زیارت برخ مقدس رفته نه تنها زیارت میکند و باطنش را پاک میسازد، بلکه برای فتح کردن پیریخ گرما نیروی تازه میگیرد. در نزد پارک سانگوور برای پرورش و پهن نمودن نهال‌های نادر زمین جدا کرده شده است. در این قطعه اساساً نهال‌های درختان سرحاصل سیب، نوک، چهارمغز و آلو، نسترن و دیگر نمودهای درخت پرورش کرده می شود. این اقدام برای بوی نمودن و برقرار نمودن قطعه‌های خواجگی‌های جنگل مملکت کار است. خیر. در حوزه دریای آبی خنگاب پیریخی از همه کلان آسیا گرما با شدت آب می شود. پیریخی گرما نقطه بلندترین پارک سانگوور حساب می شد. در عصر 20 وی قریب 7 کیلومتر کوتاه‌تر شد. زیاده از 6 کیلومتر کوادراتی میدانش را از دست داد. عین حال با سرعت میانه 9 متر در یک سال دور شده، سطحش از حساب آبشوی تا 4 متر در یک سال پست شده است. گرما پیریخ درخت شکل وادیگی در پامیر مرکزی به پایان فرایی از دامنه غربی سلسله کوههای اکادمیای علمها در بالا آب دریای آبی خنگاب. بین سلسله کوههای پیاتر یک و سلسله کوههای درواز جایگیر شده 3.4 کیلومتر درازی دارد و مساحت زیاده از 114.6 کیلومتر کوادراتی را اشغال می کند. گرما با بلندی 4750 متر خوابیده، آخر پیریخ در بلندی 2970 متر واقع است. البته با جزئیاتش تابش‌های شبه انگیز را دیدن ممکن است، اما در مجموع الحال این یکی از بهترین تأثیرات در تمام مرحله نوارگیری به شمار می رود.
бешазори парки миллии Сангвор макони тамошобоб аст, лекин баъзе монеаҳо вуҷуд доранд ки барои ташрифи сайёҳ мушкилӣ пеш меорад. аввалин мушкилоти сайёҳ ва худи мардуми маҳаллӣ ин набудани роҳи ҳамвор мебошад. мушкилоти роҳ дар ин мавзеъ яке аз масъалаҳое ба шумор меравад ки онро ҳатман роҳи ҳаллашро бояд ёфт. дуюм масъала ба гуфти масъулини соҳа ва аз нигоҳи илмӣ ин масъалаи чарогоҳи тобистона мебошад ки аз бемасъулиятии баъзе соҳибони рамаҳои молҳо ки аз меъёри муқаррарӣ даҳҳо маротиба зиёд мебошад ва агар дар як рама 2000 ҳисобот диҳанд, дар асл 10,000 сарро ташкил медиҳанд ки аз ин соҳибонашон андоз намесупоранд ва ҳам табиатро хароб намуда гиёҳу растаниҳои нодирро ба нестӣ мебаранд. сеюм, ин боз ҳам боло бардоштани маърифати меҳмоннавозии мардуми ин гӯшаи диёр ва набудани меҳмонхонаҳои саҳроӣ мебошад. масъулинро зарур аст ки баҳри омода намудани роҳу пайраҳаҳои сайёҳӣ ва пазируфтани сайёҳон бунёд кардани иншооти мувофиқ тадбирҳо андешанд. ҳар сайёҳе ки аз ин мавзеи дилфиреби табиат дидан менамояд, албатта бо як ҷаҳон таассуротҳои хотирмон бармегардад.